сафархон пеши занбурҳо бениқоб ё либоси ҳимоятӣ меравад. онҳо гирдаш мегарданд, вале ӯро неш намезананд. мегӯянд сафархон забони онҳоро медонад. 7-8 солагӣ дажи коркагиём қатъи раҳматӣ атам коркагиём мусафед кор мекард мақсади касабада доши хеле вақти қатъи ӯ кор мекардам ин ҳавас буд мада. сафархон мегӯяд занбурҳо дунёи худро доранд ва корҳои аҷибӣ мекунанд. вақте ки падари ӯ даргузашт, онҳо гӯё қаҳр карданд ва рафтанд. бо ҳамин як муддат парвариши занбурҳоро баҳс кард. аммо соли 2019 дарк кард ки ба онҳо одат кардааст. аз 3 оилаи занбур дар 3 сол ҷамъи онҳоро ба 67 оила расонид. ӯ мегӯяд парвариши занбур барояш заҳмати кам, аммо даромади хуб дорад. қишру айдаш бубурой 1 тонна асал мета 600 кило асал порна аз 35 оила занбур гирифтам. ҳоло сафархон аз фурӯши асал на танҳо рӯзи хонаводаашро ба даст меорад, балки харҷи таҳсили 2 бародарашро медиҳад. ӯ 25 сола аст ва афсӯс мехӯрад ки ҷавонон ба ин касби хуб кам рӯй меоранд. фикр мекунам ки иуха кори нестай. мақсад айдим дипаша бараи ҷаво биёуҷа як мегаза мақсад ха як асали баҳорӣ ҳам омода мешавад. акнун сафархон занбурҳояшро ба минтақаи салқинтар ва сабзтар мекучонад то асали бештар гирад. дар давоми сол ӯ занбурҳояшро ба 3 минтақа мебарад, ҳам сайр мекунад ва ҳам фоида ба даст меорад. ӯ мегӯяд ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барои занбурпарварӣ минтақаҳои хубе дорад. ин ноҳия бо Афғонистон ҳам марз аст. ҳар сол даҳҳо занбурпарвар занбурҳои худро инҷо меоранд. сафархон мегӯяд ки дар 15 соли кораш даҳҳо ҳамсолашро ташвиқ кард ки ин касбро гиранд, вале шавқи онҳоро надид. ӯ мегӯяд занбур ба ӯ хонаву дар ва ҳатто автомобил ҳам дод, вале ба он кам одамон бовар мекунанд. ҳоло 1 кило асали тоза дар бозор аз 90 то 120 сомон аст. аммо соли гузашта сафархон Бобоев 1 кило асали худро аз хонааш ба 50 сомонӣ фурӯхт ва аз ҳамин ҳам шод аст. маҳмудҷон раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин.